салому алейкум ҳамватанони азиз. як шаҳрванди анами ватандору ватандӯсти тоҷикистони азиз ҳастем. хоб оиди оне ки баъзе мушкилоту баъзе анамун қазияву баъзе анамун хоб нобасарсомоние ки хоб дар вилояти мухтари кӯҳистони Бадахшон тӯли чанд моҳ мешавад рӯй медиҳад, рости манро низ бетараф нагузошт, чун имрӯз мебинем хоб шарту шароит имконият он ғамхорию он дастгириҳое ки бевосита пешвои муаззам миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон барои тамоми халқи азизи мо миллати тоҷик, хосатан барои ҷавонон ки тамоми чораҳои заруриро меандешанд ва хелам дар сатҳи хуб сифати баланд аст. мутаассифона мо баъзан анамун шаҳрвандон, баъзан ҷавонони ноогоҳу анамун бадхоҳу баднияте ки тафаккуру анамун ақидау зеҳни онҳо он қадар солим нест.